Як замоне буд, чанд сол пеш, дар як хонаи ман шом хондам, намози шом. Мо фавқулода дар он хона ворид шудем, зеро ки ман пурсидам, хонае ҳаст, ки дар инҷа намоз хонем? Як қишлоқ буд. Гуфтанд, ҳамин хона хонаи мулло ҳаст, метавонӣ ҳамҷа рафта шоматро хонӣ. Вақте ки ман дохили ин хона шудам, аз назди дарвоза се зан нишаста буд. Вақте вориди хона шудам, як зан ҳамроҳи мулло нишаста буд. Он мулло набуд, вай ҷодугар буд, нишаста буд. То ҳол вақти шом қариб ки гузашта буд нисфуш, то ҳол вай намози шом нахонда буд. Вақте ман даромадам, гуфтам, намози шом мехонам, ваям аз ҷош, шояд аз шарми ман, хест, хест, аз паси ман ният кард. Мо шома хондем. Вақте хондем, ман вақти зиёд доштам, унҷа нишастам. Ҳатто вай аз ман шармам накард, ба ман аҳамиятам надод. Он замонҳо албатта мо на воизӣ мекардем, на хатиб будем, балки як одаме, бигем, ношиносе будем. Вай ба сӯи ҳамон зан чӣ гуфт? Гуфт, ин ҳафт сӯзане, ки дар дасти ту медиҳам, инҳоро ҳар кадомша дар 100 метр ки рафтӣ, парто ва паста назар накун. Ва ин тухме, ки дар дасти ту метум, дар болои тухм ҳар хел ҳарфҳову рақамҳо нависондагӣ буд. Ина бурда дар зери ҳамун дегдоне, ки хӯрок мепазен, вая меканӣ. Хусуру хуштоману шавҳари ту бояд дарак наёбад. Вая дар зери вай мегуронӣ. Ҳар гоҳе ки агар дар зери ҳамун дегдонча алов мекунанд, чанд қадар муҳаббати шавҳар ба ту боз зиёд мешавад. Он зан табассум карданд, бо якдигар чақчақ мекарданд, механдиданд. Дар ҳолати рафтан боз чанд миқдори пуле дар пеши ин кас гузошту хеста рафт. Лекин ман чӣ мегӯям? Ман мегӯям, ин хоҳаре, ки аввалан рафта ин гуна ҷодугарҳоро бовар мекунад, аввалан ҷодугар ку худаш кофир аст. Дар ислом ҳукми ҷодугар фақат куштан аст, қатл аст. Ва худи ин касе, ки рафта сухани ӯро бовар мекунад, ваям кофир аст. Ин хоҳари азиза агар муроҷиат форад, агар панди мо барои ӯ маъқул бошад, на пеши ҷодугар рафтан дар кор, на пеши як домулло рафтан дар кор, балки барои оне ки дили шавҳари ту барои ту гарм шавад, шавҳар туро эҳтиром кунад, хусуру хуштоман дар ҳаққи ту дуо кунад, эҳтиром кун калонтарҳоро, шавҳара эҳтиром кун, бо қадри шавҳар бирас, дили шавҳар барои ту гарм мешавад, шавҳар туро эҳтиром мекунад.